ира бинен тамошобино иқадар шкафчикои хушро омадагай бисёр хоҳиш мекардан навор гирен. Марҳамат, як нуқтаи савдоро ма шумода тавсия метиҳам. Тамоми намудаш ҳастай. Ина барои хонаи кӯдакотон метавонен харидорӣ кунен. Сазикоям гиран беҳад хушрӯча удобни. Медонен анами калони хушрӯваш 1099 сомон доставка доран. Айни замон қарор дорем дар Мегастор. Тамошобино чораҳаи чулочки рӯ ба рӯи Гуля Голд айни 46 мешада суроға. Дуи мошина даян Мегастор. Тамошобино ма рақамашонам мемонам. Доставка низ ҳастай. Мана моделиша бинен. Инаш бо дига хела бинен. Чӣ хушрӯчая 1200 сомонаша иш. Иҷада ози интихоб зиёдай. Ҳар як тиша ҷудогона ма шумода нишон метам. Ана ин намудуша бинен чӣ фасонай 860 сомонай. Баъд иҷада тез акция мегзаронанд. Марамат аз аксияошон, аз ҳар хела мисол скидкаошон қафо намонда. Ҳатман омада як бора кагами нуқтаи савдора бинен. Ира бинен охи чӣ хушрӯ. ҳозир ма дигар қисмам нишон метим. Сифатҳои беҳтарин доранд. Мана ин моделаш 1200 сомон дидена. Дутагаяй беҳад хушрӯ. Ана ин моделам ҳами хел рисункош фарқ мекунад. Ана ина бинен барои обув чӣ хушрӯ удобни. Мана нархаш 845 сомон. Инчунин тамошобино инаша бинен иқа калони фасонай. Мана марамат страничкаи хичон атметид мекунам бо кати хичон ҳам суҳбат шавед. 999 сомонай. Ана ин моделам ҳаст. Иш 995 сомон. Мана калониша диден. Хушрӯгиша диден. Хай тамошобино. Ана баъд доран 699 сомона. Тамоми намуди шкафчикое ки барои шумо барои нигоҳ доштани либоси кӯдак ё ин ки пояфзол дар кор боша ҳатман мағозаи Мегастор биёен. Касе ки коляска присида бо духтарако нигоҳ кунен. ҳозир ма шумода як нуқтаи савдоро тавсия метим. Биненда чихе интихобшон зиёдай. Ҳамаш борои брендай, ҳамаш сифатҳои хуб доранд. Нархошон бошад аз 300 сомон сар меша. бовар мекунен аз 300 сомон. Шок. мана марамат касоне ки хариданиянд мисол биёен аз наздик бинен, ҳама тарафа тамошо кунен, баъд харидорӣ кунен. агар ки мисол омада наметонен нависен, доставка низ доранд. марамат чораҳаи чулочки рӯ ба рӯи Гуля Голд дуи мошина мағозаи Мегастор айни 46 мешавад. тамошобино ана хел дронора мепурсана. коляскои дрон ном дорам ина 1200 сомонош бо иш бо дигар хелаш. ина нигоҳ кунен охи интихобшона беҳад зиёд ай коляско интихоб. мана марамат ана ин намудам 1100 сомон. удобнигиша бинен. сифатҳои олӣ. тамошобино мана марамат аз 300 сомон сар карда дариҷа коляска мегирен. қиматиш чанд сумая коляскотон? қиматиш ам 2000 чандай бори хучунай. дӯстони азиз дасти аввалан. ина биёен як боракак ҳамин нуқтаи савдора як боракак бинен ами мағозара 1800 сомон будай қимат. мана марамат сифатошон ку беҳтаринай. мана диден 1100 сомон. ин моделиша бинен 900 сомон. нархои хубанд. бовар кунен духтаро ина 1100 сомон бинен чихо фасонай. хулоса качествашта гарантия метиҳанд. мана 900 сомон. мана ин модела бинен 1100 сомон. ами аз ҳама қимат 1800. баъд иҷада нигоҳ кунен велик мегирен, мошинча мегирену дигару дигар иноям ҳастай. интихоба бинен охи чихо бисёрай. ина бинен духтаро беҳад варианташон хушрӯ, вариантакои фасон дар мағозаи Мегастор. шуморо интизорай. мана касе ки самокат пурсидагӣ буд тамошобино ина самокатҳои хушрӯтон ёфтагим. баъд инчунин медонен анам хел мошинчаҳои электронни бисёрай оригиналу марҳамат сифатҳои хуб дар мағозаи Мегастор бори новинка ҳаст. самокат аз 220 сомон сар мешава. иҷада ба инчунин ҳаста инам хел электронниёш то 1200 сумарада тақрибан. мана марамат великоям беҳад бисёрай интихобуш бинен 570 сомон. ина духтаракиша бинен иқа хушрӯчая розви 450 сомон диден. фасони баъд борошон зурай. тамошобино як боракак биёен биненда бори хучунай дасти аввалай. мана ин тарафта бинен тамоми намуди самокатҳо ҳастай. суроғашона ҳозимаш пурраш мода мефаҳмонам. хоҳен мисол биёен тамошо кунен, бинен, харидорӣ кунен. хоҳен нависен, доставкатон мекунанд. марамат чораҳаи чулочки рӯ ба рӯи Гуля Голд айни 46. дуи мошина даян. мана баъд медонен чӣ доранд. анам хел вай мепурсанд
кармияши стульчик доранд. Дидена 650 сомон. Дига цвечам ҳастай. Мана аз инам бисёриҳо хоҳиш карда буданд. Эйра бинен чӣ хушрӯ чаяй барои кӯдак. Ҳамаи ҳамиҳо дар анами мағозаи Мегастор ҳаст. Табиналичи интихоб кунен дара бурда шумо дар расонанд. Инчунин бассейн мепурсанд бисёриҳо. Иҷада биненда чанд модел бассейнҳо ҳаст бо нархҳои дастрас. Чӣ хеле гуфтам гузаштам тамошобино. Бори хачонай дасти аввал айна марама дар кортон боша нависен дара ва как доставкатон мекунанд. Вайра бинен духтаракомач шумода чӣ ёфтум. Медонам ки бисёриҳо нами хеле коврикои надувноя ина опур мекунӣ кӯдак бозӣ мекунам қа интереснияй ина махсус кӯдакои майда аҷоиб хушрӯ медонен 70 сомон будае. Туфаям барен туфаи беҳтаринай дурунуша игрушка дорада онай моделшам ҳастай. Диден 70 сомон бада нархи калонош ҳастай. Калонош 199 сомонай. Дар мағозаи Мегастор омадагай ҳамин новинко. Биёен ина аз наздик бинен харидорӣ кунен. Омада наметонен нависеншона доставкатон мекунанд. Иҷада бассейноям тамоми намудуш ҳастай. Кадом размер дар корай бо нархи дастрас пешниҳод шидагай. Баъд медонен духтаро ман авор гирифта будам даётон боша анам хел надувнои чизо будаку кресло манам арамат мағозаи вайда Мегасторда тамоми моделиш омадагай ина 250 сомон. Ира бинен и бо пуфик дорада. И чанд сумашай 250 ина ёшам 250 будай. Беҳад хушрӯ борошон дасти аввалай бори хучунай тамошобино. И матрасшам ҳаст. Матрасаш 300 сомон буда. Ина диден дивани надувной ина бисёриҳо мегуфтанд ки дар бозор дида бошен навор гирен. Ростия наваиш буда ку диванаш набуд. Ина марамат дар мағозаи Мегастор ҳаст наличи метавонен дархост кунен ва иҷода чанд модел доштай. Ина намудошам будай 399 сомон. Бинен чӣ удобни хушрӯая. Хе массажор баринайда аҷоибот сифатошам беҳтарин ина биёен аз наздик тамошо кунен харидорӣ кунен. Леки агар омада натонен бинависен хичон доставкатон мекунанд. Чораҳаи чулочки дар мағозаи Мегастор рӯ ба рӯи Гулия Голд айни 46 деги мошона даян. Биён ин аз наздик бинен духтаро бовар кунен боракошон фасони бад хушрӯ мана бинен тамоми намуди техникао ина мисол вая меёбен электронни ҳамхе мошиноям барои кӯдакотон меёбена. Ай чанд сума сар мешам ино 1500 ина аз 1500 сомон сар мешидай. Диден чӣ хе нақс хушрӯ тамошобино гарантия доран. ина бинен борошон аҷоибот фасон. Ана нигоҳ кунед ман шумода чӣ ёфтам тамошобинони азиз. Анам хел гамак ёфтам. Качели гуфти гапо ина марамат нархошон медонед чанд сомон аз 99 сомон сар мешавад то 200 сомонара доштиян. ина беҳтарин вариант барои фарзандотон барои худтон. И то 150 килора то 150 кило вазна мебардора. беҳад зур хушрӯ ина чанд намуд доранд метавонен дархост кунен доставкатон мекунанд. хоҳен ина биён борошона тамошо кунен. иҷо ҳамаи чи ҳастай бори хучунай дасти аввалай борошон арзон бовар кунед бадам қабуракои необычни хушрӯ доранд. мағозаи Мегастор даем тамошобино дар ваяй чораҳаи чулочки рӯ ба рӯи Гулия Голд даян марамат дии мошонада. ина биёен аз наздик бинен ози қисмам тамошо мекунем якҷояш мода ман нишон метиҳам боварӣ дорум маъқултон мешава. ина қисми болора нигоҳ куненда чанд намуд шезлонг доштиян электронни шезлонг астай. ира бинен духтарако чихе моделҳои фасон ҳамаи ҳамино ина в наличи дар кортон боша. ина 350 сомона хадунокҳои хушрӯ доранд. ина бинен ҳама шархелаи нархошон. хулоса доставкаям доранд. борошон беҳад бисёрай ҳар якташон ҷудогона нишон додан намешава афсус. леки шумо агар имконият дошта бошен омада як бора как хай бинен хутон чихе хушрӯвай борошон. боварӣ дорам ки ҳам фарзандотонда ҳам хутонда беҳтарин ин вариантҳо маъқул мешава. ҳамин ҳамаш хадунока на ё бо ҳар якташ чандтаи функсия доштаи тамошобино качелик мешава вай мешава кармияши стульчик мешава хадунок мешава. хулас беҳад нақс мана ира бинен охе боракошона аз тамошош бовар кунен сер намешавен. мана беҳад интихоб зиёд. ана бинен ман шумода чӣ ёфтам тамошобино 3300 сомон будай. ира бинен чӣ қадар чӣ дора аҷоиб хушрӯ горкаям дора качеликам дора ина хел аспакам дора. хулас инами детский площадкаи фасон барои фарзандои шумо.
ин намудаш 3300 сомон, а ин намудаш бо дигарай нархаш иш бо калонтаракай нисбат ба вая. Ина марама дар кортон боша биёен ҳами қадар интихобшон зиёдай игрушка мегирен мисол фарзандотонда ягон хеле техника мақсад электронни мошину дигару дигарчи мегирен шезлонг мегирен ина ми нуқтаи савдо биёен борошон бисёрай ҳамаш необычняй борошон хушрӯвай качествошда гарантия метиҳанд мана нигоҳ куненда шезлонгошон чихе зиёда интихобуш ҳози аз наздик рафта бо якчандша ман нархоша шумода гап мезанам доставка низ доранд касоне ки мисол хучон омада наметунанд нависен доставкатон мекунанд ина фасоно шезлонгои хушрӯ 230 сомон тамошо бино мана марҳамат мағозаи мегастор медонен дар киҷоя рӯ ба рӯи гуляголд чораҳаи чулочки дуи мошина айни 46 даян мана бинен чиқадар ва яко ҳаста интихобои хушрӯ ва ина комплекта бисёриён мепирсидан ина оригиналош 7 дар ягай 7 чи дора хулас мана бинен ҳама чиш ҳастай оригиналош барои обози дурондани кӯдак бисёре барои говрабандон мегиранд кӯдаки навтаволшидагида ина марамат анами нуқтаи савдода ҳастай мағозаи мегасторда агар шумо омада натонен тамошо бино ҳамин нависен шона хичон дар авакак бурда куҷое ки гӯен доставкатон мекунанд ин мошинчоям беҳад зиёда интихобош баъд инчунин анамхе манежо ҳастай барои кӯдако бозӣ карданшон мана бинен аз нархшамашмада мефаҳмонам вайре бинен чихо хушрӯ 450 сомон будае калони фасонай ҳамаги 450 сомон аз размерош фарқ мекуна ина иша нигоҳ кунен ишам 450 сомон мана ҳамаш як хелаянд ба фикрам ина 450 сомонӣ анахе мошинчои оригинал хез шалакай маълума игрушкошунам хушрӯвай ина нигоҳ куненда буракошуна бинен ҳамаш необычняй хулоса мағозаи мегастор новинкош кати шуморо интизорай омада тамошо карда барои фарзандотон харидорӣ кунен вай иҷада нигоҳ кунен ма чӣ ёфтам ира бинен як машғулияти хуб мешава барои фарзандои мову шумо анам хел ва якоям доранд диден бозӣ игравай зона мекунен фарзандотонда бозӣ карда мешинанд агар хоҳен ягон бозичаи фасони хушрӯ харидорӣ кунен барои фарзандотон ҳатман мағозаи мегастор биёен охи бинен ҳамаи чӣ доранд и кухнира бинен чанд намудаи аз и кухниҳо барои духтаракотон мисол мегирен ина марамат беҳад хушрӯ аҷоиб буракошон фасони бад будай бад садико детский центро мисол ҳамин чизора барои ваёшон мегиранд нигоҳ кунен чихо хушрӯ 1400 сомон калониира бинен ҳамаш нархош мондагай ба ҳазур биёен тамошо кунен интихоб кунен доставкаям доранд касе имконияти омадан надорад нависен доставкатон мекунанд ина миномқа сифатошон зура ҳичи намешавада ина бисёриё мепирсанд ки дар корвон анам хел намуд игрушко ё ки не хел бад то боша апа навор гирен духтаро мағозаи мегасторда будай ҳамхе чизо ма дар бозор надидам рости ина дар мағозаи мегастор тамоми намудуш ҳастай нархошо нархои хубай бори хучонай ҳасти аввалан ина биёен аз наздик бинен нарх наво кунен харидорӣ кунен омада наметунен аз рӯи навори намира скриншот карда партоен мефаҳмонанд тона чанд сумай чӣ хелай и бад то чӣ хелай хоҳарҷон чанд сумай ира бинен у намудшам ҳаст манаиш бо дигар хелая мағозаи мегастор тамошо бино касе намедона уш 1000 сумай чӣ хеназ ира бинен 1000 сомон ба тут мана як та мегирен фарзандои шумо анам хел ба ҳазур бозӣ мекунанд ана инаш бо 2000 чандайда хулоса касе намедона мағозаи мегастора чорраҳаи тамошо бино чорраҳаи чулочкидай рӯ ба рӯи гуляголда айниш 46 мешава тамошо бино нигоҳ кунен ма шумода чӣ ёфтам ира бисёри омада хоҳиш мекарданд ки навор гирем бозорда боша лекин дар мағозаи мегастор будай медонен чанд сум 450 сомон лесницаи удобнияки сабукаки хушрӯ нигоҳ кунен ба ҷамъ мекунен аҷоибак мешава майдак мешава нигоҳ кунен хонада мисол ҷо бисёр намегира 450 сомон ана ин баландакош диден 500 сомон ана инчунин анам хел ва яко будай сушилка и сушилкошона фасони бад марамат каседа дар кора 600 сомон гладильни доскаям чанд модель доран иҷада ина сушилко дигар хеле фасоношам ҳаста ина дидена майдак меша хеле ҷамъ мекунен удобнияк хулоса сушилка гладильни доска мисол ва стремянка
яъне лестница ё ки инам хеле шкафҳои латтагӣ дар кортон боша бо нархи дастрас ино бори хучунай тамошо бино мағозаи Мегастор биёин тамоми намудаш бидай биненда як намуд буракҳои необычни фасон дора ногуфтанӣ вай 250 сомон шкафа диден чӣ хушрӯ 250 сомон бовар мекунед барои нигоҳ доштани либос пояфзол чизе ки дар кораитона мисол шумо метавонед ки ана минора харидорӣ карда мисол либосотона нигоҳ дорен суроғаи мағозаи Мегастор чорраҳаи чулочки даян рӯ ба рӯи гулягол даян тамошо бина бовар кунед магазинам қа калонаям қа буракҳои фасон бисёр дора ҳар яктиша нишон дода намешава афсӯс леки шумо худтон биёен аз наздик биненда дуи мошина айни 46 мағозаи Мегастор доставка доранд иҷара нигоҳ куненда тамоми намуди набори посудоҳо ҳастай техникаҳо ҳастай игрушкаву дигару чӣ ҳастай инчунин контейнерошона бинен барои нигоҳ доштани донагӣ мақсади не хел ба яко ҳаст ва иқа хушрӯваи ино духтаро 200 сомоне мана марҳамат беҳад нархошон арзон хушрӯ дастрас мана дар кортон боша ростаки анами мағозаи Мегастор биёед